Рашку ҳасади бемаврид дар бисёр ҳолатҳо боиси сар задани муноқиша ва ё дигар амалҳои ҷиноятӣ мегардад. Дар ноҳияи Шомансур як нафар бо рашки бемаврид шавҳари худро бо як бераҳмии махсус ба қатл расонид, ки ин амали нангини ӯ аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ошкор карда шуд. Гузориши ҳамкорамон Сироҷиддин Шакурӣ дар ин хусус. Субҳи санаи 23 апрели соли ҷорӣ ба қисми навбатдории шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Шомансури шаҳри Душанбе оид ба сар задани ҷинояти куштор дар кӯчаи Аминҷон Шукӯҳи ноҳияи мазкур хабари фаврӣ расид. Дарҳол гурӯҳи фаврии тафтишотӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир гардида, муайян намуданд, ки ҷасади беҷон ва дар хун оғиштаи марде дар манзили истиқоматиаш хобидааст. Нишонаҳои ҷасад аз он шаҳодат медоданд, ки нафари ҷинояткоре бо як бераҳмии махсус ба воситаи корд ӯро ба қатл расонидааст. Дар натиҷаи пешбурди маҷмӯи чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки ин ҷинояти мудҳишро на шахси бегона, балки ҳамзисташ, шаҳрванд Эшонқулова Мавлуда, соли таваллудаш 1982, содир намудааст. Аз нишондоди гумонбаршаванда, шаҳрванд Эшонқулова Мавлуда, маълум гардид, ки ӯ бо шавҳараш, шаҳрванд Хайруллин Вагаршак Вилсонович, соли таваллудаш 1963, дар ин манзили истиқоматӣ муддати тӯлонӣ зиндагонӣ дошта, пайваста ба нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ машғул мешуданд. Аз ҷумла худи ҳамон шаб нӯшокиҳои спиртии мадҳушкунандаро аз ҳад зиёд истеъмол намуда, дар натиҷа байнашон нофаҳмоии лафзӣ ба миён омадааст. Дар натиҷа гумонбаршаванда Эшонқулова Мавлуда бо корди ошхонагӣ якчанд маротиба ба қисматҳои ҳаётан муҳими шавҳараш зарба зада, бо як бераҳмии махсус ҳамзисташро ба қатл расонидааст. Содиршавии ин кирдори ҷиноятии мудҳиш аз он шаҳодат медиҳад, ки маҳз нӯшидани маводҳои спиртӣ ва костагии ахлоқу набудани маърифати оиладорӣ сабабгори сар задани ин ҳодисаи гӯшношунид гардид. Акнун гумонбаршаванда Эшонқулова Мавлударо мебояд барои амалҳои содир намудааш дар назди қонун ҷавоб гӯяд, ҳаёти осоиштаву фазои кушодро ба пушти панҷараву чордевории маҳбас иваз хоҳад кард. Айни замон нисбаташ бо моддаи 104 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне одамкушӣ, дар прокуратураи ноҳияи Шомансур парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.